ҳоло дар бораи Рухшона Муродоваи 19 сола ба шумо маълумот медиҳем ки ба муҳорибаи бидуни қоида ва ё ба ислоҳи маъруф ММА машғул аст ва аллакай чандин пирӯзиро ба даст овардааст. Интихоби варзиши муҳорибаи бидуни қоида барои як духтари тоҷик ғайримаъмулист ва хеле кам аз духтарон ин гуна варзишро мепазиранд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба Рухшона суҳбат дошт ва ҳоло дар он тарафи хат бо мост. Абдулло, чӣ тавр Рухшона ба ин нави варзиши хеле ҳам хатарнок ворид шудааст? шавад аслан Рухшона бо як тасодуф вориди варзиш шудааст. ӯ ҳамроҳи як дугонаш бо роҳи ба толори бокс меравад ва мақсади нахустини ӯ ин будааст ки мехоҳаст то ҳадде лоғар шавад ва ба ҳамин роҳ ба варзиш роҳ меёбад ва ба ӯ бокс писанд меояд. дар риштаи бокс мураббии аввалини ӯ мураббии дастаи мунтахаби боксчиёни Русия будааст ки занони боксёри Русияро тамрин медод. ӯ дар бокс ҳам варзиши бокс ҳам чанд муваффақиятҳо дорад. аз ҷумла ӯ дар мусобиқоти бокс миёни занон дар шаҳри Москав соҳиби ҷои дуювум шудааст ва ҳамин гуна Рухшона майл пайдо мекунад ба муҳорибаҳои бидуни қоида ва ё тавре миёни ҷавонон маъруф аст бо номи ММА. ҷомеаи Тоҷикистон суннатист ва ба варҷигар шудани занону духтарон чандон бархурди муносиб намешавад. ҳоло чӣ расад ба муҳорибаи бидуни қоида? аҷиб аст ки Абдулло, наздикони Рухшона ба ин машғулияти ӯ чӣ назар доранд? бале шаҳло, ман бо модари Рухшона низ суҳбат доштам. волидонаш аз ҷумла модараш чандон ин нави варзише ки Рухшона интихоб кардааст қабул надоранд, чун модараш мегӯяд бисёр дар ташвиш аст ки Рухшона ҳангоми муҳорибаҳо метавонад осиби ҷисмонии сахте бардорад, ҳарчанд худи Рухшона аз ҳеҷ ҳарифе тарс надорад. айни ҳол бо тавсияи волидонаш Рухшона ба дигар нави варзиш албатта роҳ овардааст, ба нави варзиши дзюдо ва айни замон Рухшона бо тавсияи падару модараш дар клуби варзишии Расул Боқиев, варзишгари номдори тоҷики дар шаҳри Москав, як толори тамринӣ дорад, машқ мекунад. Ташаккур Абдулло ва гузориши муфассалро дар ин бора шумо метавонед аз вебсайти мо пайдо кунед.